салом дӯстон, дастаи Ливерпул оҳиста-оҳиста ба шартҳои гузоштаи Муҳаммад Салоҳ ва наздикони ӯ розӣ шуда истодааст. Футболбози мисрӣ метавонад соҳиби маоши баландтарини Премер Лигаи Англия гардад. Ливерпул розӣ шуд ба беҳтарин футболбози худ ки айни замон дар ҷаҳони футбол бозингари рақами 1 дониста мешавад, розӣ шудааст дар як ҳафта $5 миллион маош пардохт кунад. ин ҳам дар ҳолест ки Ливерпул ба футболбозони худ маоши баланд намедиҳад, аммо ба хотири Салоҳ аз принсипҳои худ даст кашиданд. Боз як аммои дигар ин ки баъди соҳиб шудан ба ин маош аслан бозингарон камфаъол мешаванд ва метарсем ки ин ба Салоҳ ҳам таъсир мекунад. Кош ин нигаронии мо асос надошта бошад ва Салоҳ ба дигарон намуна гардад ва баъди шартномаи нав боз ҳам беҳтар ҳунарнамоӣ кунад. мо бошем дар бораи ин мавзӯъ як каме истода мегузарем. Соли 2021 ба анҷомёбии худ наздик асту ба дастҳо муҳим аст онро бо ғалаба ҷамъбаст намоянд. Дар ин шабу рӯз дар топ-5 чемпионату рақобатҳо бо ҳама санъату ҷолибияташон идома доранд. Тамошои рақобатҳоро ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. маълумотҳои зарурат дар комментария. Ба ҳама муваффақият. маҷаллаи маъруфи The Guardian беҳтарин футболбози соли 2021-ро аз рӯи фарзияи худ интихоб кард. беҳтарин бозингари сол ҳамлагари полшагии дастаи Бавария Роберт Левандовски шуд. беҳтарин бозингари солро 219 коршиноси футбол интихоб карданд. қисми бештари мутахассисонро собиқ футболбозон аз қабили Хавиер Заньетти, Эмре Белазоглу ташкил медоданд. тибқи ин овоздиҳи Левандовски аз Месси зиёда аз 100 хол бештар гирифт. дар 10 гуна ғайр аз Левандовски ва Месси ки дар ду зинаи аввал қарор гирифтанд, ҳамчунин Салоҳ, Бензема, Жоржино, Килиан Мбаппе, Эрлинг Холланд, Криштиано Роналдо, Нголо Канте ва Кевин Де Брюйне қарор гирифтанд. ҳар яке аз онҳо дар соли 2021 бозиҳои беҳтаринро ба марази тамошо гузоштанд. албатта ки аз муқоисаи Месси ва Левандовски роҳи гурез нест. ғайр аз маҷаллаи France Football ва як сектаи алоҳида, дигар ҳамаи маҷаллаҳо ва niҳодҳои варзишӣ баъси беҳтари Левандовскиро интихоб карданд. танҳо маҷаллаи France Football бархилофи адолат ва натиҷаҳои варзишӣ тоби тиллоро гирифта ба Левандовски намедиҳад. ҳар боре ки як маҷаллаи дигар дар интихоби беҳтарин бозингари сол ҳамлагари полшагиро интихоб мекунад, аксаран дар бораи тантана кардани адолат ҳарф мезананд. албатта Месси ҳам бад бозӣ накард, вале гап сари он меравад ки Роберт барои гирифтани ҷоизаи беҳтарини инфиродӣ бояд чӣ кор мекард. собиқ чемпиони UFC варзишгари рус Ҳабиб Нурмагомедов акси ҷашнгирии голи Бенземаро дар сториси инстаграмаш монда бо чунин навишта онро оро дод. футболбози дастон соли 2021 соли ӯ буд. ҳамлагари фаронсавӣ дар мавсими ҷории Ла Лигаи 18 бозӣ гузаронда 15 гол зад. Ҳабиб Нурмагомедов яке аз мухлисони ашадии футбол мебошад. ӯ бо футболбозони зиёд муносибати наздики дӯстона дорад. дар байни онҳо Роналдо, Бензема ва дигарон ҳастанд. худи Ҳабиб ба футбол таваҷҷӯҳи сахт дорад. ӯ борҳо барои таҳлили вазъи футболи кишвари Русия ва чемпионатҳои топи аврупоӣ ба шабакаҳои варзишии мамлакати Русия ширкат кард. ҳабиб рӯ шод мегӯяд ва инро ҳамагон медонад ки аз байни футболбозон бозингари дӯстдоштаи ӯ Криштиано Роналдо мебошад. ин ду нафар муносибати хуби дӯстона доранд ва борҳо дар пахшҳои мустақими инстаграмашон дӯстиашонро тасдиқ мекунанд. байни клубҳои аврупоӣ бошад, дастаи дӯстдоштаи варзишгари рус Реал Мадрид мебошад. имсол ӯ бояд хеле ҳушҳол бошад, чунки дар Испания айни ҳол ҳеҷ тиме нест ки бо мадридиё рақобати арзанда нишон дода тавонад. таҷрибаи талхи рафтани Вейналдум бидуни ягон маблағ аз даста ба роҳбарони Ливерпул бояд дарси ибрат мешуд. онҳо дигар ба худ иҷозаи аз даст додани бозингарони беҳтарини ҳаятро дар ҷои ҳамвор надоранд. ҳолати Салоҳ ҳам маҳз ҳамон вазъияти Вейналдумро ба хотир меорад. бозингари ҳайати асосӣ мехоҳад аз ҷиҳати молиявӣ киссаашро пуртар кунад. чанде боз Ливерпул ва Салоҳ дар сари тамдиди шартномаи футболбози мисрӣ андешида истоданд. ин мавзӯъ дар саҳифаҳои якуми расонаҳои варзишӣ қарор дорад. то ҳол тарафҳо ба мувофиқа нарасиданд. тибқи хабарҳо дастаи шаҳри Мерсайдӣ бо эҳтимоли зиёд Салоҳро аз ҳама футболбози гаронмузди Премер Лигаи Англия мегардонад.
طبق اطلاع فوتبالبози مصری میتواند در یک هفته 500,000 فунт стерлингро ба даст орад. чунин миқдор маблағро дар таърихи АПЛ ягон футболбоз нагирифтааст. на роналдо ба сӯи гуфтанҳо, на погба ба пирчёскаҳои қимату рангоранг. салоҳ ҳам дар як ҷо намеистад. ӯ ба бозиҳои беҳтарин ва голҳои дилчаспаш ба ливерпул имконияти пешниҳоди шартҳои дастаро намедиҳад. мухлисон ҳам талаб доранд ки салоҳ бо ҳар роҳу васила дар даста нигоҳ дошта шавад. аз тарафи дигар таҷриба нишон медиҳад ки чунин маошбаландкуниҳо на ҳама вақт ба нафъи коранд. чунин мисолҳо дар худи премер-лигаи англия пуранд. озил, абомаянг, погба ва ҳоказо. салоҳро лозим аст то аз дидани зару тилло чашмонашро ба майдони футбол танг накарда ба молу пул дода нашавад. дар ин ҳол ӯ ба қатори гаронмузтарин футболбозоне ворид мешавад ки дар нишастаҷоҳои эҳтиётӣ курсиҳоро гарм мекунанду халос. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин том бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. мо шумо буд мисли ҳар вақта муҳаммад гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи аллоҳ.